ҳангоме ки дар бораи табибон ва муассисаҳои тандурустӣ гап мезанем, пеши рӯи мо хелати сафед, дору ва беморхона намоён мегардад. Дар ин гузориш аз шуғли берун аз кории онҳо катбонугӣ ва ҳунари гулдӯзии табибон нақл мекунем. дар доираи чорабиниҳо бахшида ба истиқболи 25-умин солгарди истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар ноҳияи Фархор озмуни катбону ва чевари беҳтарин доир гашт. дар озмун кормандони муассисаҳои тандурустии ноҳия аз марказҳои саломатӣ, бунгоҳҳои тиббӣ иштирок карданд. ин маҳсулотҳо ва ин таомҳои миллиро табибон тайёр намуда дар ин ҷо барои баҳогузорӣ ба намоиш гузоштанд. дар баробари дармон бахшидан ба дарди мардуми ноҳия мо воқиф гардем ва ин чорабиниро роҳандозӣ кардем ва шоҳиди он гашта истодаем ки илова бар он ки онҳо ба табобат машғуланд, дар байни онҳо боз катбонуҳо аз ҳисоби ҳамшираҳои тиббӣ ва инчунин ба ҳунарҳои чеварӣ ҳам машғул ҳастанд ки чорабинӣ дар осоишгоҳи Насими Фархор дар муҳити пур аз гул доир гашт. зардолу ва себи хушккардашуда масъули меҳнати табибони ҳамин осоишгоҳ ҳастанд. намоиши таомҳои миллӣ ба ин ҳунару гулдӯзиҳо нишон доданд ки байни табибони ноҳияи Фархор катбонуҳо ва чеварони беҳтарин кам нестанд. пешай ҳама ҳамин зара ба ҳамин ҳунарош мешӯшанд. ҳамин ҳунари нунпазӣ якум дараҷа ҳай, духтудузим дараҷа мешавад. пешай ҳама мизани тоҷика ба ҳамин об руш ай ҳисоби нунпазӣ об чишай пухтапазаш. но васа ай ҳамин кори вазифаи давлатиш бояд ки ҳунари пухтапази хонагӣ ҳам дошта бошад. озмуни катбону ва чевари беҳтарин бо ташаббуси шуъбаи кор бо занон ва оилаи мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Фархор гузаронида шуд. мақсади баргузории озмун дар доираи ҷашни 25-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дарёфти беҳтарин пазандагони таомҳои миллии қадима ва замонавӣ, тарғиби расму оинҳои миллӣ иборат мебошад. мо худ шоҳид гаштем ки онҳо дар баробари табибӣ инчунин аз ҳунарҳои мардумӣ чеварӣ бархурдор ҳастанд ва нишон дода тавонистанд ки онҳо аз ҳунари катбонугӣ ва аз ҳунари чеварӣ низ баромада метавонанд. ва мо ҳайҳати албатта ҳакамонро дар ин ҷо ташкил кардем ва онҳо ба ҳунарҳои мардумӣ ва гулдӯзии занҳое ки аз ҷумлаи табибон ҳастанд баҳогузорӣ карданд. албатта ҳама ин натиҷаи истиқлолият аст, натиҷаи ваҳдат аст, натиҷаи сулҳу осоиштагии кишвари азизамон аст ки зани бонуи тоҷик ба ин рӯзҳо расидааст. рафти озмуни катбону ва чевари беҳтарин аз ҷониби аъзоёни ҳакамони озмун баҳогузорӣ карда шуд. дар ҷанбааз ғолибони озмун бо туҳфа ва сипосномаҳои мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Фархор қадр карда шуданд. гузориши Хоҷа Назриф, Худойназар Зуҳуров аз ноҳияи Фархор барои барномаи иттилооти Навид.